давоми як соли охир дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 660 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 66 адад зиёд мебошад. Аз шумораи умумии ҷиноятҳои содиршуда 93.61% ошкор карда шудааст. Дар ин бора раиси ноҳия Зафарбек Давлатзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард ки дар ин минтақа давоми як соли гузаштаи 2021 содиршавии ҷиноятҳои вазнин 38 адад, соҳаи кофтукови ҷиноӣ 30 адад, дар ҳолати ноаён содиршуда 17 адад ва қаллобӣ 23 адад зиёд гардидааст. ҳолатҳои содиршавии ҷиноят бошад дар ҳолати мастӣ 1 адад, роҳзанӣ 1 адад ва авбошӣ 5 адад кам гардидааст. Сабабҳои асосии даст ба ҷиноят задани сокинони ноҳияро Зафарбек Давлатзода чунин шарҳ дод. мардумҳои халқи ҷиноят мекунанд, нисбаташ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ошкор мекунанд, нисбаташ чора мемеданд. як ҷинояткориро мо ҳар рӯз масъалаи корҳои фаҳмондагӣ ҳар як самба мақомоти иҷроии ҳукуми давлатӣ кор кардааст. монда 163 гурӯҳи кори ҳаст дар ҳар як ҷамоат рафта 3 каса хона ба усули хона ба хона корҳои фаҳмондагӣ ҳама самба корбарӣ кардааст, кор кардааст ва мо ҳаракат мекунем дар оянда боз корҳои ҷоно када оиди дигар ҷиноят нашавад, дигар ободӣ дигар ҳамаш ба давоми соли 2021 инчунин нисбати 15 нафар сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷурми машғул шудан ба таълимоти ғайридинӣ маводҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст ки аз ин шумора 8 нафарашонро ноболиғон ташкил медиҳанд. бино ба иттилои масъулини шӯъбаи кор бо ноболиғони ноҳия соли ҷорӣ ҳолатҳои шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ аз ҷумла терроризму экстремизм нисбатан кам гардидааст. масъулин гуфтанд ки нисбати волидони ноболиғони ба чунин гурӯҳҳо шомил шуда маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шудааст. дар байни онҳо 8 нафар ноболиғон низ ба қайд гирифта шудагӣ нисбати падару модарошон вай шудагӣ чораи маъмурӣ ангешта шудагӣ. масъалаи дигаре ки дар нишасти хабарии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт ин норасоии кадр дар соҳаи тандурустӣ буд. зеро тибқи таҳлилҳо дар беморхонаву марказҳои саломатии ноҳия беш аз 90 нафар табибон намерасанд. қисми зиёди муассисаҳои тиббии ноҳия бошад ба табибони оилавӣ эҳтиёҷ дорад. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки давоми як соли охир чанде аз табибон бо сабаби ба синни нафақа баромадан ва ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан аз вазифа барканор шуданд ки ин ҳолат ба соҳаи тандурустии ноҳия бетаъсир намонд. талаботи имрӯзро барои шаҳрҳои роҳбарикунанда ин малакаи касбу байнобар гирифта мешавад. ин дар вазифаи мудирони шӯъба дараҷанокӣ ва вақти роҳбарии муассисаи тандурустӣ мондам буд. ин биан таъмини ихсос ва ҳуҷҷати алоҳида оиди ташкилотчии ҷамъияти тандурустӣ доштанаш дорад. мо ҳам инобат гирифта бо давоми соли гузашта 3 нафар сарбухӯрат ҳаст карда шуд. لیکن بعضی جاها هست که نوبت از اون کسان‌های کوریش اگر کاملش نباشد دستاوردش باشد و تخصص و کسبیتش موافقت کنند آن فعالیتشون ادامه می‌دهند. ҳоло 20,018 нафар сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд ки аз ин шумора 4,932 нафарашон занон мебошанд. давоми як соли 2021 7,191 нафар аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштанд ки 2,352 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. норасогии оби нӯшокӣ ва полизӣ, баҳсу муноқишаҳои марзӣ, тақсим намудани қитъаи замини назди ҳавлигӣ, қонуншикании сокинон ҳангоми баргузории тӯю маъракаҳо ва мавриди истифода қарор додани корхонаҳои саноативу аз кор боз мондани онҳо аз мавзӯъҳои муҳими нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буд ки дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.